фаъолияти ҳамаи ин техникаҳои пуриқтидор барои ба анҷом расонидани охирон корҳои қабаткушоӣ дар ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишти Камароб равона карда шудааст. ҳоло кор аз сатҳи бар дар баландии зиёда 3500 метр ҷараён дорад. дар заминаи дастгириҳои доимии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ворид намудани техникаи нав ва аз рӯи нақша пеш бурдани кор ҳамарӯза нишондодҳоро дар самти ноил шудан ба ҳадафи асосӣ афзун мекунад. корҳои қабаткушоӣ дар Дубас ба таври шабонарӯзӣ идома дорад. ҳар чӣ зудтар мо корҳои қабаткушоиро ҳаракат мекунем ки ба анҷом расонем ва раванди корҳои истихроҷ ва интиқоли ангишт ба амборро идома диҳем. соли гузашта дар ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишти Камароб 61650 тонна ангишт истеҳсол карда шуда буд. имсол коргарону мутахассисон мақсад гузоштанд ки истеҳсоли ин намуди сӯзишвориро нисбат ба соли гузашта зиёд кунанд. баъди истихроҷ маҳсулот дар ду хирмани калон захира ва тадриҷан коркарду ба дархосткунандагон дастрас карда мешавад. бо байнобат гирифтани талабот маҳсулот тарзе истеҳсол карда мешавад ки барои истифодабаранда мувофиқ бошад. дар соли 2023 корҳои қабаткушоӣ 312 метри мукааб мебошад ки 70% корҳои қабаткушоӣ кашондани ҷинсҳои кӯҳии нолозима ба хоктӯдаро ба анҷом расондем. ҳамасола то оғоз кардани корҳои қабаткушоию истихроҷ дар кони ангишти Камароб роҳҳо аз тарма ва кӯҳтора тоза карда мешавад. аллакай чунин корҳо ба анҷом расонида шуда барои ҳаракати воситаҳои нақлиёти интиқолдиҳандаи ангишт шароити мусоиди ҳаракат фароҳам оварда шудааст. ҳолатҳои эҳтимолии фаромадани тарма ё кӯҳтора аз ҷониби техникаи навбатдор саривақт бартараф карда мешавад. барои анҷоми корҳо коргарону мутахассисони баландихтисосу соҳибтаҷриба ҷалб шудаанд. ҳоло теъдоди коргарон тақрибан 70 нафарро ташкил медиҳад ва рӯзҳои назди ин шумора то 100 нафар расонида мешавад. мо аз ноҳияи Тоҷикобод омадем ба корхонаи ангишти Камаров ба ҳайси кавшергар кор ва фаъолият менамоем. аллакай аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишти Камароб бо корхонаҳои буҷетӣ шартнома ба имзо расонида шудааст ва дар наздиктарин фурсат дастраскунии ангишт оғоз мегардад. бо ба роҳ мондани фаъолият дар ду баст ҳамарӯза дар самти пешбурди кор муваффақиятҳо афзун мегардад. айни замон дар ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишти Камароб дар баландии тақрибан 3500 метр аз сатҳи баҳрбаланд охирон марҳилаи корҳои қабаткушоӣ ҷараён дорад. рӯзҳои наздик истихроҷ ва интиқоли ангишт оғоз гардида дар соли 2023 танҳо аз ҳамин мавзеъ ба соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии мамлакат зиёда аз 65 000 тонна ангишт пешниҳод карда мешавад. наврусоҳи азизулло, Баҳриддин Исмониддин, Рашт, Ахбор.